ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ, барномаи тиловати ахбор аст аз телевизиони Тоҷикистон. дар студия бо шумо Ҳамрази Абдулмаҷид. дар остонаи таҷдил аз ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ, рамзи ин ҷашни бостонӣ ва соли нави миллӣ тасдиқ гардид ки ин ташаббуси навбатӣ барои муаррифии бештари суннату оинҳои гузаштаи пурифтихори ниёгонамон дар замони муосир замина хоҳад гузошт. суманак ва гули наврӯзӣ ҳамчун нишонаҳои эҳёшавии табиат ва муждаи фарорасии баҳори оламафрӯз дар рамзи ҷашни байналмилалии Наврӯз мавқеи хоса дошта, минбаъд ба эътибор гирифтани ин рамзҳо ҷашни бостонӣ ба ҳайси соли нави миллӣ дар сатҳи баланд таҷлил карда мешавад. гузориши Маҳмадалӣ Сафар ва Бобуалӣ Тағозода. дар воқеъ Наврӯзи байналмилалӣ байни дигар ҷашнҳо бо хусусиятҳои накӯю муттаҳидсозӣ, муждаи эҳёшавии табиат ва фарорасии баҳори файзбор ҳазорсолаҳо боз дар сатҳи ҷаҳонӣ маҳбубияти хоса дорад. ин ҷашни бостонӣ маҳз аз даврони кӯҳан то ба имрӯз бо анъанаву оинҳои хосу мондагораш беш аз ҳар вақти дигар густурдаву шоистатар таҷлил мегардад, ки ин раванд бештар дар замони соҳибистиқлолии мамлакат муяссар гардид. дар баробари мақоми байналмилалӣ гирифтани ҷашни Наврӯз, ки чанд сол қабл бо ташаббусу пешниҳоди Ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷонибдории як қатор кишварҳои ҳавзаи он аз ҷониби Созмони Милали Муттаҳид эълон карда шуд, имсол рамзи он ба ҳайси соли нави миллӣ тасдиқ ва барои истифода дар рӯзҳои баргузории ин ҷашни фархунда тавсия дода шудааст. рамзи ҷашни байналмилалии Наврӯз ва соли нави миллӣ бо ороишоту хусусиятҳои хос ва оинҳои мондагор аз 7 табақ иборат мебошад, ки ба андешаи олимону муҳаққиқон ин нишонаҳо аз ҷашни марбут ба табиат будани Наврӯзи байналмилалӣ башорат медиҳад. ин рамзи наврӯзӣ дар мувофиқа ва ҳамкорӣ бо Академияи илмҳои Тоҷикистон иҷро шудааст ва ифода мекунад арҷгузорӣ ба суннатҳои миллӣ, арҷгузорӣ ба Наврӯзи байналмилалӣ. 7 табақи осмониро дар назар дорад, ифода менамояд. дар ин ҷо рамзҳои нақшу нигори миллии худамо, нақшу нигори чакан, ки мо аз он ифтихор дорем, ки имсол аз ҷониби ЮНЕСКО пазируфта шуд. мо аз ин ҳам хеле сарфароз ҳастем. маҳз ҳамин нақшу нигорро дар ин ҷо нишон додем. дар табақи болоияш бошад 7 рангро нишон додем, ки ин ҳам рамзи осудагӣ, рамзи ободии кишвари мо мебошад. истифодаи васеъ аз рамзи ҷашни байналмилалии Наврӯз ва соли нави миллӣ дар замини насли имрӯзу фардо худшиносиву ҳуввият ва арҷгузорӣ ба гузаштаи пурифтихорамонро устувор нигоҳ дошта, тадбирҳои хос ба ин ҷашни бостонӣ боз ҳам бо шукӯҳу шаҳомати нав сурат хоҳад гирифт. мавриди таъкиди хос аст, ки ҷашни байналмилалии Наврӯзро хурду бузурги мамлакат бо шодию нишоти беинтиҳо истиқбол мегиранд ва омодаю пешниҳод кардани рамзи он ҳамчун соли нави миллӣ ба шукӯҳмандтар таҷлил намуданаш асос хоҳад гузошт. насби рамзи ҷашни байналмилалии Наврӯз ва соли нави миллӣ дар назди биноҳои маъмурию марказҳои хизматрасонӣ ва мавзеъҳои баргузории чорабиниҳои идонаи марбут ба ин ҷашни бостонӣ имкон фароҳам меорад, ки сокинон бо ифтихору сарфарозӣ яке аз маҳбубтарин ҷашнҳои миллӣ Наврӯзи байналмилалиро дар сатҳи баланд ва шоиста таҷлил намоянд. бо навсозии 5 чоҳи амудӣ мавзеи поёнии шаҳри Истиқлол аз ҷониби корхонаи воҳиди давлатии Нури Ховар таъминоти об барои хатти истеҳсоли корхонаи металлургӣ ва бунёди боғи нав шароит фароҳам омад. аҳли кормандони корхона дар рӯзҳои истироҳатӣ ба ҳашари дастаҷамъӣ баромада дар мавзеи шафати корхона бо шинодани ниёлҳои ороишиву мевадиҳанда дар тозагиву сарсабзии маҳал саҳм мегузоранд. гузориши Маҳмуд Аҳмадзода ва Илёси Бобоҷон. баҳри бо дастовардҳои созанда истиқбол гирифтани ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва саҳм гузоштан дар корҳои ободонӣ ва бунёдкорӣ аз ҷониби роҳбарияти кормандони корхонаи воҳиди давлатии Нури Ховари Вазорати саноат ва технологияи нави ҷумҳурӣ баҳри фаъолияти доимию истифодаи пурсамари имкониятҳо васеъ намудани раванди истеҳсолот ва корхонаи металлургии ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Тоҷикистону Хитой хатти нави об дар масофаи 4.5 километр кашида шуд. ин кор бо аз навсозии 5 чоҳҳои амудии мавзеи поёнии шаҳри Истиқлол ва
насби таҷҳизоти барқӣ, насосҳои обкашӣ ва қубурҳои полиэтилении қутурашон гуногун ҳаҷм амалӣ гардид, ки дар як шабонарӯз интиқоли то 2,5 метри куби обро доро мебошад. дар рӯзи истироҳатӣ аҳли корхона тариқи ҳашари дастаҷамъӣ мавзеи поёнӣ назди иншооти обкаширо тоза намуда, заминро тахту ҳамвор ва барои шинонидани ниҳолҳои ороишию сояафкан ва мевадиҳанда омода намуданд. дар асоси тавсеи мутахассисон боғпарварон ниҳолҳои ба обу иқлими мавзеи мувофиқ аз хоҷагии ниҳолпарварии ноҳияи Зафаробод овардию шинонида шуданд. дар мавзеъ ба нақша гирифта шудааст ки 2000 ниҳоли мевадиҳанда шинонида шавад. бунёди боғи нав бо ҳашари дастаҷамъӣ дар рӯзи истироҳат бо меҳнати кормандони корхонаи давлатии Нури Ховар ташкил карда шудааст. дар ин рӯза ҳашари ниҳолчинонӣ зиёда аз 700 бех ниҳолҳои мевадиҳандаи бодом, чормағз, себу гилос ва дигар навъу номгӯи ниҳолҳои ороишию ҳамешасабз шинониданд ва дар минбаъда низ шинонидани ниҳолҳо дар ҷойҳои холии замини боғи навбунёд идома меёбад. иқдом дар бунёди боғи нав аз тарафи роҳбарият ва аҳли корхонаи воҳиди давлатии Нури Ховари Вазорати саноат ва технологияҳои нави ҷумҳурӣ дар баробари зиёд кардани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ боиси пайравӣ дар ободу сарсабз намудани саҳни коргоҳ, иншоотҳо аз ҷониби масъулини дигар корхонаҳо мегардад. маҳмуд аҳмадзода, Илёси Бобоҷон, шаҳри Истиқлол, барои барномаи ахбор. идомаи барномаи иттилоотии ахбор. ба истиқболи 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Бохтар бунёди бештар аз 300 иншооти хурду бузург дар назар дошта шудааст. мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр чунин иқдоми ободониро дар сатҳи маҳаллаҳо низ ба нақша гирифта шудааст. гузориши Абдурозиқ Азиз аз шаҳри Бохтар. аз бахши меъморӣ ва шаҳрсозии шаҳри Бохтар иттилоъ доданд ки ба истиқболи санаҳои бузургу таърихӣ дар ҳудуди шаҳри Бохтар сохтмони беш аз 300 адад иншооти гуногун ва коргоҳу корхонаҳои истеҳсолӣ ба нақша гирифта шудааст. дар заминаи ҳамин тасмимҳои ободонӣ боғи марказии фарҳангу фароғатии шаҳр, хиёбонҳои ваҳдат ва 70-солагии водии вахш, ҳамчунин майдони нишони давлатӣ бунёд ва барқарор карда хоҳад шуд. дар ҳамин замина мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Бохтар рушди маҳал ва деҳоти ҳудуди шаҳрро ба инобат гирифта дар ҳама маҳаллаҳои маркази вилояти Хатлон сохту сози марказҳои маишии хизматрасониро аз ҳадафҳои созанда қарор доданд. дар маҳаллаи ба номи Ҷалолиддини Румӣ яги шаҳри Бохтар бо саҳми соҳибкорони ватанӣ ошхонаи миллӣ, ҳаммом ва дигар иншооти иҷтимоӣ бунёд карда мешавад. тавре иттилоъ доданд, ин маркази хидматрасонӣ дар арафаи ҷашни байналмилалии Наврӯз мавриди истифода қарор дода мешавад. ба ҳамин монанд дар маҳаллаи Зархези шаҳри Бохтар соҳибкорони ватанӣ иншоотеро бунёд мекунанд ки асосан барои мардуми маҳал хизматрасонӣ мекунад. ин ташаббуси сокинони деҳаи Зархези шаҳри Бохтар иқдоми хуб дар фароҳам сохтани шароити арзандаи баргузории тӯю маросим ва қабули меҳмонон мусоидат хоҳад кард. дар шаҳри Бохтар 29 маҳалла вуҷуд дорад. ҳозир мо дар маҳаллаи Зархез қарор дорем ки аз ҳисоби соҳибкор дар ин ҷо тӯйхона ва ошхона ва меҳмонхона сохтмонаш идома дорад. инчунин дар аз ҳисоби шаҳрвандони маҳаллаи Зархез боз чойхона сохта шуда истодааст. тавре соҳибкорон изҳор доштанд, ҳар се иншооти бунёдшаванда давоми сол мавриди баҳрабардорӣ қарор мегирад. дар маҳаллаи Ҳоҷӣ Шариф низ шахсони ободкор коргоҳи дузандагӣ, ҳаммом ва чойхонаи замонавӣ бунёд хоҳанд кард. дар ин иншоот бештар аз 60 нафар сокинони шаҳр бо шуғл таъмин мешаванд. мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Бохтар ба ҳамин тартиб азм доранд ки дар ҳама маҳаллаҳои шаҳр чун маркази кӯчаву хиёбонҳо иншооти барои сокинон муҳимро бунёд кунанд. масъулияти сокинони шаҳри Бохтар дар гиромидошти сатҳи баланд аз санаҳои бузургу таърихӣ хуб ба мушоҳида расид. акнун мутаваҷҷеҳ бошед ба хабарҳои хориҷи кишвар. дар музофоти Қунейтра ва Димишқи Сурия кормандони сохторҳои қудратӣ дар ҳаҷми махсусан калон яроқу муҳимоти ҷангӣ марбут ба гурӯҳҳои террористиро ёфт ва мусодира карданд. дар Канада аз сабаби барф ва яхбандӣ дар яке аз шоҳрҳо зиёда аз 70 нақлиёт ба ҳам бархӯрд. шарҳи хабарҳо аз хориҷи мамлакат. дар шаҳри Карочи ҷумҳурии Исломии Покистон бинои баландошёнаи истиқоматӣ хароб гардида сабаби марги 3 нафар шуд. ба кормандони хадамоти наҷотдиҳӣ муяссар гардид ки аз зери харобаҳои бино 4 нафар аз ҷумла 2 кӯдакро наҷот диҳанд.
сабаби хароб шудани бинои истиқоматӣ дар истифодаи масолиҳи пастсифати сохтмонӣ арзёбӣ шудааст. кормандони хадамоти дахлдор барои пайдо кардани бенишонгаштагон бо техникаҳои махсус фаъолият доранд. дар қисми ҷанубу шарқии штати миссисипи штатҳои муттаҳидаи америка гирдбод ба амал омад. дар пайи офати табиӣ 4 нафар ба ҳалокат расида, чанд каси дигар ҷароҳат бардошт. гирдбод болопуши садҳо манзили истиқоматиро хароб карда, хатҳои интиқоли нерӯи барқро корношоям намуд. аз ин сабаб аҳолии чанд минтақа бебарқ монданд. гирдбод дарахтони зиёдро решакан карда ба ҳаракати нақлиёт дар роҳҳо халал ворид кард. дар яке аз шоҳроҳҳои канада садамаи калони нақлиёт ба амал омад. бар асари барфбод ва яхбандӣ якбора зиёда аз 70 нақлиёт ба ҳам бархӯрда 10 нафар ҷароҳат бардошт. захмиён аз тарафи кормандони хадамоти дахлдор ба беморхонаҳо интиқол дода шуданд. ҳангоми садама аз як нақлиёти интиқолдиҳандаи маводи сӯзишворӣ зиёда аз ним тонна маводи сӯзишвории дизелӣ ба замин ҷорӣ шуд. кормандони мақомоти полиси канада иброз медоранд, ки сабаби асосии ба амал омадани садамаи нақлиёт дар ин шоҳро яхбандӣ ва туман мебошад. дар робита ба садама ҳаракати нақлиёт дар шоҳроҳи мазкур қатъ гардидааст. дар соҳилҳои кӯли эрии канада тӯфон ба амал омад. дар натиҷа яхпораҳо ба соҳил баромада монанд ба девори яхин шудааст. тӯфон аҳолии минтақаҳои назди соҳили канадаро ба мушкилӣ дучор кард. вобаста ба ҳолати пешомада ҳукуматдорони маҳаллӣ ҳаракати нақлиётро дар минтақаҳои назди соҳилӣ муваққатан қатъ карданд. дар бешазори ҷазираи корсикаи франсия сӯхтор ба амал омад. алангаи оташ 1500 гектар масоҳати ҷангалро фаро гирифта ба биноҳои истиқоматӣ таҳдид мекунад. ба вусъат ёфтани майдони сӯхтор варзиши шамол боис шудааст. аз сӯхтори бешазор бештар сокинони шаҳри калентсана зарар диданд. дар атрофи шаҳри мазкур сӯхтор беш аз 1200 гектар бешазорро нобуд кардааст. ба гуфтаи кормандони хадамоти оташнишонӣ айни замон дар минтақаҳои дастнораси кӯҳӣ сарчашмаҳои калони сӯхтор мавҷуд аст, ки хомӯш намудани он мушкил мебошад. сокинони минтақаҳои атрофи ҳодиса ба расонаҳо хабар доданд, ки 3 рӯз қабл сӯхтори бешазорро мушоҳида карда буданд. кормандони хадамоти марбута шабонарӯзи охир дар бешазори ҷазираи корсика 50 сарчашмаи сӯхторро ба қайд гирифтанд. коршиносон сабаби асосии сӯхтори бешазорро оташ задани алафҳои хушкида аз ҷониби сокинон арзёбӣ мекунанд. дар қисми шарқии буркина-фасо қувваҳои ҳарбии ҳавои ин кишвар қароргоҳи террористонро мушакборон карданд. дар натиҷа 29 террорист нобуд карда шуда, даҳо ҳам маслаки онҳо захмӣ гардиданд. пас аз хотима ёфтани амалиёт, хизматчиёни ҳарбии буркина-фасо дар ҳаҷми калон яроқ ва муҳимоти ҷангиро ёфт ва мусодира карданд. мавзӯи дигар дар ноҳияи фархор дар асоси татбиқи барномаи давлатӣ оид ба мусоидат ба шуғли аҳолӣ аз ҷониби шуъбаи агентии меҳнат ва шуғли аҳолӣ дар якҷоягӣ бо ташкилоту муассиса ярмаркаи ҷойҳои холии кор доир карда шуд. идомаи мавзӯъ дар гузориши Саид Ҷафари Маҳмадалӣ ва Хуршеди Нодирхон. дар ноҳияи фархор аз ҷониби шуъбаи агентии меҳнат ва шуғли аҳолӣ дар якҷоягӣ бо намояндагони ташкилоту муассисат тибқи нақшаи чорабинӣ ва амалӣ гаштани барномаи давлатӣ оид ба мусоидат ба шуғли аҳолӣ ярмаркаи навбатии ҷойҳои кории холӣ доир гардид. дар ин ярмарка 14 ташкилот ва муассиса 64 ҷойҳои кории холӣ пешниҳод намуданд, ки тибқи тавсияноmaҳои шуъбаи агентии меҳнат ва шуғли аҳолӣ дар ноҳияи фархор ба 16 нафар тавсиянома дода шуд. инчунин дар ярмарка 13 нафар духтарон ба касбомӯзӣ номнавис карда шудаанд. дар ин чорабинӣ дар баробари пешниҳоди ҷойҳои кории холӣ ба корҷӯён ҳамчунин аз тарафи шуъбаи агентии меҳнат ва шуғли аҳолӣ ва филиали маркази таълимии калонсолони тоҷикистон бо мақсади ба касбомӯзӣ ҷалб намудани ҷавонон якчанд номгӯи ихтисоси барои соҳаи хоҷагии халқ муҳим низ пешниҳод карда шуд. тавре масъулин иброз доштанд, барои дар ин замина яъне баъди хатми курсҳои кӯтоҳмуддат ба шуғл фаро гирифтани сокинон имсол дар назди шуъбаи агентии меҳнат ва шуғли аҳолӣ филиали маркази таълимии калонсолони тоҷикистон ва омӯзишгоҳи касби техникии ноҳия омӯзиши ҳунарҳои мардумӣ баро монда шудааст. дар ярмаркаи навбатии ҷойҳои кории холӣ аз 13 нафар ҷавондухтарон 6 нафари онҳо барои омӯзиши ҳунарҳои мардумӣ роҳхат пайдо намуданд, ки баъди хатми курси мазкур онҳо дар 4 маркази ҳунарҳои мардумӣ деҳоти ноҳия ба шуғл фаро гирифта мешаванд. дар ноҳияи фархор корҳои ободониву созандагӣ бахшида ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии
جمهوری تاجیکستان ادامه دارد. برای جلب جوانان و شخصان بشغل و کارهای ساختمانی در بنیاد انشاءات نوی ساحه خواجگی خلق و کارهای جمعیتی شعبه اگنتی مهنت و شغل اهالی در اساس نقشه اقدام گرفته است که در یکجایی با نمایندگان مؤسسه و تشکیلات‌های ساختمانی هر ماه چنین چورابینی‌ها را دایر نمایند. ورزشگران تاجیک در مسابقه بین المللی اوید با بوکس به خاطر قهرمان اتحادیه شوروی دوشیقل شپاکوف که از 19 تا 24 فوریه در پایتخت قرقیزستان بیشکک برگزار شد 2 مدال طلا، 1 نقره و 1 برنجی به دست آوردند. در این مسابقه بین المللی 200 ورزشگر از جمهوری‌های تاجیکستان، بلاروس، قزاقستان، قرقیزستان، مغولستان، روسیه، تایلند و ازبکستان اشتراک نمودند. شرح بیشتری موضوع در گزارش همکارانمان. در مسابقه کشاد شهر دوشنبه اوید به دستخوابانی نزدیک به 80 نفر ورزشگران از منطقه‌های مختلف کشور جمع آمده بین هم نیروسنجی کردند. در این رقابت‌ها ورزشگران در وزن‌های 60، 70، 80، 90 به اضافه 90 و وزن مطلق بین هم نیروسنجی کردند. به گفته مسئولان برگزاری مسابقه تعداد اشتراکچیان این مسابقه سال به سال در حال افزایش است. نیروسنجی ورزشگران رشته دستخوابانی طبق معیار و مقررات موجوده با نظام جریان داشته. جالب اینجاست که در همه وزن‌ها از روی دو نمود دستخوابانی با دست چپ غالب معین گردیده، سپس داوطلبان با دست راستشان نیز نیروسنجی میکنند. لازم به ذکر است در کشور ما دارنده عنوان قهرمان آسیا و جهان اوید به دستخوابانی وجود دارد که آن هم ورزشگری معیوب اکمل قادیروف میباشد. امید بر آن می‌بندیم که در آینده از زمره ورزشگران این مسابقه جایزه‌داران سطح بین‌المللی به پای رسند، زیرا همچنانی که مشاهده گردید مخلصان این رشته در تاجیکستان کم نیستند. مسابقه کشاد شهر دوشنبه اوید با یونیفایت غیر کسبی با اشتراک بهترین ورزشگران این رشته روی دست گرفته شد. در مراسم افتتاح چورابینی مذکور مسئولین ساحه، داوران و مربیان و دیگر اشخاص دعوت شده اشتراک و سخنرانی نمودند. چورابینی مذکور در مؤسسه دولتی مکتب جمهوریوی مهارت عالی ورزشی اوید با نمودهای تایکواندو دوام 2 روز ادامه یافت. رقابت‌ها میان نورسان و جوانان و کلانسالان پرشدت صورت گرفتند. در آخر به نفران غالب در فضای تنتنوی مدال و افتخارنامه و جایزه‌های تأسیس داده فدراسیون محاربه‌های غیر کسبی یونیفایت جمهوری تاجیکستان سپرده شد. با اقرار مسئولین بهترین‌های این مسابقه امکان اشتراک در مسابقه جمهوریوی را پیدا نمودند. بینندگان گرامی، آن همه خبر گزارشی که طول این سال به دست ما رسید منظور شما نمودیم. برایتان بهترین خوشی زندگی را تمنا داریم.